Ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали мо. Имрӯз барои мо қурутоб тайёр кард яке аз подписчикои беҳтарини мо Замирабону очаи Сабрина. Чӣ тавре дида истодаест, мо имрӯз ба шумо рецепти хамири яъне фатири варақиро нишон дода будем. Буда описания я бори дига мемонем. Ин фатири мо ҳаст, саҳар тайёр карда буд очаи Сабрина. Нигоҳ кунед. Фатир тайёр аст, дар ифтор бояд ино қурутоб кунанд. Тарзи тайёр кардани қурутоба аз инҷо нигоҳ кунед дар ролики мо. Ташаккур чаи Сабрина ба шумо ки дар канали мо ҳамкорӣ доред ва иққадар рецептҳои зӯра барои бинандаҳо мефиристонед. Тамошо кунед дӯстои азиз. Барои он ки мо қурутоб тайёр кунем, фатира тайёр кардем, ака салат тайёр мекунем. Салат мешавад, хай салата ҳаматон метонед. Аз помидор, бодиринг, редиска, кабудӣ, пиёзи кунӣ, фарқ надорад, зелен, кабудӣ ва ҳамаи амира хушрӯ реза мекунем. Ана ки фатирмона намхе майда мекунем. Фатири варақи бисёр бамазза меояд. Нигоҳ кунем, варақ. Ана аввал майда мекунем, ё дигахе мекунем қурутоба, мо дигахе мекунем. Яъне ҳар маҳал, ҳар як кадбону вақташ як сирру асрор дорад. Дӯстои зана, оҳо, ё кулобигӣ, ба фикрам ай кулоба очаи Сабрина. Чаккара дар рӯи ва гарм кардестай дар рӯи алов, ана гарм кардмон, рӯғанам гарм кардагия, ба фикрам рӯғани зағира. Нигоҳ кунем. Агар қурут боша, қурута ов када ба фикрам дар болош мерезанд. Аслан чакка катиам боша, бо қурутов мегем тоҷико. Нигоҳ кунем. Чиста қурутов айда ба маза. Мара ҳушум рафтеста гав задестам. Ана ки нигоҳ кунем, пиёзи канира анахе мемонем, гирдогирдаш помидор. Оҳо, ороиш додеста очае ки Сабрина. Дӯстони азизи, бисёр қурутоби таърифӣ, ба фикрам ин қурутоби ҳамо кулоби ай ҳама маҳале ки бисёр қурутова хушрӯ мепазанд. Нигоҳ кунем. имрӯз очаи Сабрина гуфт ки мо қурутобо ба лимон мехӯрем. Иша якум рӯфана ки равғана мерезем. Дӯстои азиз, нигоҳ кунем. Равғани зағир меша, умуман равғане ки хитонда маъқулай. Ана кардем. Лимон кати ороиш метиҳем. Мега ки бо лимон хеле бамазза буда. Дастако дарда набина очаи Сабрин.